Assalomu alaykum bardor aziz. Telefoni navbati chiqarib ketgan. Telefoni Note 50 pokoleniyaviy navimadan va bugungi Racing va Redmi Acera, Redmi Tecno Spark Go. Jak где-то qarib 10 ta омад бардор азиз. Телефони буҷетни барои падаришни ва барои одамое ки именно телефони буҷетни барои WhatsApp, Telegram, барои YouTube дромадан кофта сабдан ҳама одам бардорда мисол тавсия метем. Албатта телефони якимги мо чиқал десен Tecno Realme, ай компания Realme ва телефони Realme Note 50 чиқал десен на свети кабуд, свети 360, памяти 64 7000 рубл месад ва телефони навбати мо Redmi A2 Plus и телефони буҷетни арзонтар касе гуфта сабад Redmi A2 Plus нархи телефона бошад дар магазин мо 6000 рубл хати сар мешавад, памяти 64 ГБ A3 омадага бардор азиз, ҳамаи расвет гош хати памяти 64 ГБ 128 ГБ таш 64 ГБ телефон бардор азиз, нархиш дар магазини мо 7000 рублай ва 128 ГБ бошад, нархиш 8500 рублай, свети кабуд, сабз ва 360. И албатта бо бадивай телефонои Tecno Spark Go аст бардор азиз. Tecno Spark Go ду свет мешавад, свети сиёҳ ва свети сафед мешавад бардор азиз. Свети памяти 64 ГБ таш 7000 рубл, 7500 рубл ва 128 ГБ таш бошад 8500 рубл. Яъне ки телефон наомадаги ҳоли даҷи нархномаша намудиян ва шумо метавонед ки ин телефонҳоро заказ кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россия ҳаст. Албатта метавонед ки ба дилхоҳ мисол тавсили почта Россия мо шуморо равон кунем, бемалол заказ карданатон мумкин. Рақамҳои дар рӯи экран будагида ва бардор аст иҷа албатта мошинкаҳои мӯй саргирӣ, мошинкаҳои ришгирӣ ҳамаш дар наличи ҳастанд. Хеле десем вариантҳо бениҳоят бисёранд. Иҷа як намуди якчанд вариантҳошон бо ин дар қисмати яқиб якчанд вариантҳои дигараш ҳаст. Шумо метавонед ки бемалол WhatsApp данависед, оператор шумо да чикор мекунад, суратҳои мошинкаҳоро қати нархҳошон равонтон мекунад, бемалол заказ карданатон мумкин аст. Албатта доставка тавсили почта Россия равон мекунедтон, қабул мекунед. Худо хоҳад. Саломат бошед то видеои дигар.